мурофиаи гумонбарони қатли 4 сайёҳ дар Данғара ҳафтаи оянда шурӯъ мешавад. дар додгоҳи олии Тоҷикистон ба Радиои Озодӣ гуфтанд, аз моҳи октябр ин парванда мавриди омӯзиш қарор дошт. 29 июли имсол дар мавзеи себистони Данғара 5 нафар савори мошин нахуст сайёҳони дучархасаворро пахш карда ва баъдан ба онҳо бо табару корд ҳамла карданд. 4 ҳамлагар дар як амалиёт кушта ва 17 нафар бо айби ширкат ва ҳамдастӣ дар ин ҳамла боздошт шуданд. ҷои буду боши онҳо дар роҳ ки ҳаракат мекарданд муайян карда шуда, чорабиниҳои дастгиркунанда амалӣ карда шуд. дар натиҷаи амалӣ кардан яке аз онҳо дастгир карда шуд ва яке аз онҳо дар ҷои дар ҳангоми муқовимат нишон додани силоҳ бо силоҳ нисбати кормандон дар ҷои ҳодиса нест нобуд карда шуд. гурӯҳи тундрави давлати исломӣ ин ҳамларо ба гардан гирифт, аммо мақомоти тоҷик ҳизби мамнӯи наҳзати исломии Тоҷикистонро дар ин ҳодиса гунаҳгор кард. сайёҳони кушташуда шаҳрвандони Амрико, Ҳолланд ва Шветсия буданд. мақомоти ин кишвар гуфтанд, ки мунтазири натиҷаи таҳқиқот дар Тоҷикистон мешаванд. як масъули додгоҳи олӣ гуфт, ки эҳтимолан мурофиа ба таври боз сурат мегирад.